Дӯстони азиз, ассалому алайкум. И бародари ҳасадхӯрмон. Вақте ки мо скидкаҳои ауксион нишон медиҳем, и бародар ба фикрам ки сӯхтесай. Бародари азиз, айхудат узр мепурсем ки агар ки барои корҳои чапанаву ростанаи ту мо монеа шуда бошем. Вале чӣ мехоҳам гӯм? Дӯстони азиз, ширкати Амиравто ҳама вақт аз аввали коре ки сар кардагем 5 сол пеш ва то ҳозир иншоаллоҳ дар оянда ҳам дӯстони азиз ҳама вақт шаффоф ҳама чира нишон медиҳем. Фикр мекунем ки сабаби муваффақ гаштани ҳамин ширкатам дар ҳамияй. Ман ҳамихел мебинам. Фикр мекунем ки дар ҳамияй. Барои ҳамин дӯстони азиз, албатта дӯстони азиз, вақте ки як кас пеш мерава, мисол як кас муваффақ мешава, бигем ки хай дили ҳарка намебардора. Дӯстони азиз, дили ҳарка албатта ки намебардора. Ба ҳамон хотир чӣ мехоҳам бугӯм дӯстони азиз? Ширкати Амиравто ширкати яксола нест дӯстони азиз. Ширкати Амиравто ширкати 5-солае ки вақте ки мо корро сар кардем, мисол дар 5-6 моҳ корро тамом накардем, алҳамдулиллоҳ ҳозир мо дар садҳо клиентҳо мошин мехарем. И боварӣ ҳамин ҳозир ҳамин шаврӯз аз ҳама бигем кори қиинтар, аз ҳама кори калон фикр мекунем боварӣ ба даст оварданае ва албатта ки ин бовариро ҷамъ кардан дар муддати кӯтоҳ вообще бигем ки номумкинае. Дар муддати кӯтоҳ албатта ки ба ту вақт дар кор, результат дар кор. Ва дӯстони азиз, шумо мебинед ки бародаре ки аз мо бигем постоянно мошин мехаранд. Чандта дилерҳо дорем ки бо воситаи ширкати мо мошин мехаранд. Вақте ки албатта во садҳо мошинҳо мехаранд, албатта ки як чиз дигар, кадоме ки мошин аз Америка мехарад, мисол ӯ бигем кроссовки нахаридаста. Ӯ албатта вақте мошин харидаста ва аз кадом кунҷи ҷаҳон барои Тоҷикистон овардан, албатта ки мошина филтр мекунад. Ҳар як ширкат филтр мекунад, ҳар як мошина мебинад кадомаш чӣ қадар арзон меғалтад. Дӯстони азиз, фикр мекунам, дар фикри ман хушен. Албатта ҳамин кадоме ки мошин мехара, касе мегӯяд ки не ман $100, $200 нигоҳ намекунам, ин гап фикр мекунам хатоае. Барое ки албатта ки мо ҳама вақт ҳаракат мекунем ки арзон ба кадом раҳ арзонтар мошина харидорӣ кунем. Дар умум ҳисоб кунем, нархаш чӣ хел меғалтад, ана ӯ мешава результат. Ширкате ки и ҳасадхӯр кор мекардай, ӯ ширкат ҳамо медонем. И бародар через посредник кор мекунад. Аммо вақте ки через Копарт прямой кор мекунем, дӯстони азиз, албатта ки дамо ӯ скидка метавад. Ӯ дуруни лишни кабинетай, ӯ мо мисол вақте ки дилерем, именно барои моро скидка мекунад. Вале вақте ки мо услуга мегирем ҳар як мошин, мисол аз ҳар як мошин $200 боша, $300 боша, фарқ надорад. Вақте ки мо услуга мегирем, албатта ки ин скидкаҳоша, ин чизоро мо дӯстони азиз бо фахр нишон медиҳем. Фахр кардан нишон медиҳем ки тамом скидка кард ва ина ба бародар мисол и уже ҳамун шахсияте ки мошин харидорӣ мекунад, албатта ки ин скидкашам ҳамун мешавад. Дӯстони азиз, барои мо дуруни лични кабинетмона нишон медиҳем. Ягон ҷой хелиш нест, уже чанд сол шуд мо нишон медиҳем скидкаҳоро ҳамаро. Хай бародара камярак барои корҳои чапанаву ростанаш ин чиз монеа шуда. Не ки иншоаллоҳ ширкати Амиравто чӣ хел ки гуфтем, боз мегем. Ҳозирам иншоаллоҳ дар оянда ҳам ҳама вақт шаффоф кор мекунад. Ширкати Амиравто дар хизмати шумост. Дӯстони азиз, ташаккур барои гӯш кардани навор.